салому дуруд тамошобинони азиз. Нахуст барномаи пайроҳии тақдирро пешкаши шумоён мегардонем. Мақсад ва ҳадафи асосии ташкили ин барнома муаррифии тоҷикони муқими Федератсияи Русия, ки ба ягон мушкилии зиндагӣ нигоҳ накарда тавонистанд ба кори худ муваффақ шаванд ва тиҷорати худро ба роҳ бароранд. меҳмони имрӯзаи мо ҳастанд Гулбаҳор Шарофиддинзода, соҳибкори муваффақ, як зане ки дар Федератсияи Русия кор ва фаъолият дорад ва дар умум як зани меҳандӯсту модари ғамхор. рӯзатон ба хайру шодӣ бошад, муаллимаи азиз. хуш омадед ба барномаи мо. хушбахт бошед. ва имрӯз на танҳо мо, балки тамоми тамошобинҳое ки шуморо тамошо хоҳанд кард, аз кор ва фаъолияти шумо ва аз зиндагии шумо дар умум огаҳ хоҳанд гашт. сараввал ба мо мегуфтед ки идеяи омадан ба Федератсияи Русия чӣ шуд, ба хаёли шумо омад ва чӣ тавр шуд ки аввалин шуда пои худро ба сарзамини Федератсияи Русия гузоштед? раҳмат ба таваҷҷӯҳатон. вақте ки мо бо ишқу муҳаббат бо ҳамсарам хонадор шудем ва се фарзанддор шудем ва бисёр як зиндагии ширин доштем ва нобаҳангом баъди 10 соли ҳаёт шавҳарам аз дунё гузаштанд. ман донишгоҳи тиббиро тамом карда будам ва ба хусусияти худ кор ва фаъолият мебурдам. ва вақте ки шавҳарам нобаҳангом гузаштанд, ман маҷбур шудам барои се фарзандам бояд ки сарпаноҳ мекардам ва онҳоро ман бояд ки калом мекардам. ман ба пеши худ мақсад гузоштам ки ман бояд ҳам падар шавам, ҳам модар шавам ва фарзандонамро калом кунам ва дар ҷомеа онҳо бояд ҷои худро ёбанд. барои ҳамин барое ки аввалан барои яке сарпаноҳ харидан, ман маҷбур шудам ба Федератсияи Русия ба муҳоҷират омадам. ва чӣ сабаб шуд ки пас аз ба муҳоҷирати меҳнатӣ омадан рӯ ба сӯи соҳибкорӣ овардед? мисол ҳаст ҳолатҳое ки занҳои мо, модарони мо ба Федератсияи Русия меоянду ба дигар корҳо даст мезананд. ва чӣ шуморо маҳз водор кард ки ба соҳибкорӣ рӯ оваред? ман аз кӯдакӣ бисёр таомҳои хушлаззату ва пухтаҳои таомҳои миллӣ бисёр мепухтед? таомҳои миллӣ бисёр модарам бисёр хуб мепухтанд ва ман ҳамеша аз паи он кас такрор мекардам ва бисёр мехостам ки таомҳое ки ман тайёр мекунам боз ягон кас онҳоро дастрас кунанд ё ки таъриф кунанд, харидорӣ намоянд. барои ҳамин ман дар он вақт ки интернет набуд, ман аз газетаву журналҳо ҳамон рецептураҳои таомҳоро бурида ба худ альбом месохтам ва ҳамеша такрор ба такрор мепухтам. хоҳ хуб мешуд, хоҳ бад мешуд. падарам ва модарам ҳамеша мегуфтанд ки бомазза шуд ва ман ин фикр ҳамеша дар ҳаёти ман ин як ҷои як мотиватсия шуд, суханони падар монда. мотиватсия шуд барои ман. ва ман вақте ки ба Федератсияи Русия омадам, бо доданам дар як бозор мо ба савдо машғул будем. ва вақте ки ин бозорҳоро маҳкам карданд, ман дуюм дипломам фарматсевт провизор. баъд ман роҳи аптекаро гирифтам ва ба аптека ба кор даромадам. дар дорухона кор мекардед? ҳамчун фурӯшанда? ҳамчун аввал фарматсевт провизор, яъне дорусоз ва яъне метавон гуфт ки аз рӯи ихтисос кор ва фаъолият мекардам. ва дар ин мобайн ман духтари калониамро ба шавҳар додам. ба писарам ҳам келиндор шудем ва баъд писарам гуфт ки модарҷон, шумо як орзуе доштед ки бояд ки амалӣ гардад. ман гуфтам ки чӣ орзу буд? ва писарам гуфт ки шумо ҳамеша мехостед ки нуқтае кушоед ва маҳсулоте тайёр кунед то одамон баҳраманд шаванд ва худатон ба худатон кор кунед. ва ман албатта бисёр хурсанд шудам ки фарзанде ки бо азоб ман калом кардам, фикри маро, ғами маро хӯрдааст ва ман розӣ шудам. ва баъд аз ин мо ҳамроҳ шурӯъ кардем. дастёр шуданд ба шумо кӯмак. ва ба кӯмаки писарам мо якум нуқтаи маводи тайёрро омода кардем ва кушодем ва муваффақ ҳам шудем. сипоси зиёд муаллимаи азиз барои ҷавобҳои пурмухтасаратон, пурмуҳтавоятон. ва дар зиндагии ҳамаи мо устоде ҳаст.
ин метавонад падару модар бошад ё устоди аввалин бошад. аз суханҳои шумо фаҳмидем ки устоди аввалини шумо, яъне шахсе ки барои шумо роҳи зиндагиро дуруст нишон медод, аввал падару модар буданд. дуруст фаҳмидед. албатта нақшаи падару модар дар ҳаёти ҳар як фарзанд бисёр муҳим аст. падари ман нависанда, аъзои нависандагони Тоҷикистон, Шарафиддини Ҷамол, худашон таърихшинос буданд, адабшинос. бисёр китобҳои шеър, ҳикоя, повест ташон чоп шудааст. то ҳатто дар Санкт-Петербург китобашон чоп шуда буд ва бисёр одами донишманд буданд. рӯҳашон равон буд ва ҳамеша ба мо талқин мекарданд ки ҳамеша фарзандонро дар роҳи рост, ҳамеша бо суханҳои хуб бояд тарбия намоем. ва раҳнамои ман дар ҳаёт албатта падар ва модар буданд. чӣ хеле ки падар донишро дар ман афрохтанд ва бисёр чизҳоро барои ман омӯхтанд. модар рӯзғордорӣ, тарбияи фарзанд, пухтупаз ва дигар корҳои оилавиро албатта модарам ба ман омӯхтанд. барои ҳамин дар ҷомеа ба фикри ман падару модар бисёр вазифаи вазнин доранд ва инчунин мақоми онҳо бисёр зиёд аст. Бале, дуруст аст гуфтаҳоятон муаллима азиз. Ва инчунин як саволи дигар ба миён меояд ки чӣ шуд ки як духтарро дар ҷомеаи суннатӣ, дар оилаи суннатии тоҷик иҷоза доданд таҳсил кунанд? Яъне буд вақтҳое ки дар гузашта духтаронро аз таҳсил боз медоштанд, намегузоштанд ки дар ҷое таҳсил кунанд. ва чӣ шуд ки шуморо, яъне ки ба шумо маҳз роҳнамоӣ кард ки шумо ба яке аз донишгоҳҳои бонуфузи ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шудед, ҳамчун зан модар таҳсил кардед ва аз рӯи ду ихтисосум хатм кардед? Чӣ тавре ки мо фаҳмидем? албатта оила ин саранҷоми ҳар як зиндагии одамизод аст ва ман аз бобоям гуфтаниам ки падари падарам ва ё ва он касро махсум мегуфтам. вақте ки дар ҳамин шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон одамон савод надоштанд, бобои ман савод доштанд ва дар Бухоро таҳсил карда буданд. ва вақте ки одамони калону майдаро дар ҳамин ҷумҳурии Тоҷикистон падарам бисёр ҳам бобоям ба мо нақл мекарданд ва бобоям маро калон карда буданд ва ба мо нақл мекарданд ки ҳамин пиёда ҳамаи Тоҷикистонро гаштанд ва дар ҳама гӯшаю навори Тоҷикистон халқи калону майдаро онҳо кас савод меомӯхтанд. барои ҳамин ҳам ман аз оилаи интеллигент мебошам. падарам одами университет донишгоҳи дар оилаи зиёӣ ба воя расида. дар оилаи зиёӣ ба воя расидам ва падарам бисёр ҳеҷ вақт монеа намешуданд то мо дониш омӯзем ва мо ҳар ҳафта дар 2 бор 3 бор моро ҷамъ мекарданд ва ҳикоя, повестҳои ҳамин ибратангезро ба мо хонда медоданд ва мо менишастем, ҳамин аҳли оила 5 фарзанд бисёр гӯш мекардем ва бисёр аз ин барои худ дарс мегирифтем. албатта ташаккури зиёд муаллими азиз. хушбахтона ки имрӯз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳаматарафа имкониятҳое фароҳам овардааст ки маҳз волидон иҷоза диҳанд ки чӣ писар чӣ духтар дар дилхоҳ донишгоҳи кишвар таҳсил кунанд ва имрӯзҳо вазъият хеле дар ҳолати хуб қарор дорад, чӣ хеле ки мо аллакай медонем. ва муаллими азиз каме дар бораи фарзандони худ нақл мекардед. гуфтед ки онҳо пас аз он ки ба Федератсияи Русия омадед, ба шумо ҳамчун як қаноте гӯем, ба шумо ҳамчун дастёре кӯмак мекарданд дар ҳама коре ки шумо оғоз мекардед, дар ҳама оғозҳои шумо ба шумо дастёр буданд. каме дар бораи онҳо ба мо маълумот медодед? ман мехостам аз аввал ба шумо нақл кунам. вақте ки шавҳарам гузаштанд, аз дунё гузаштанд, фарзандонам 6 сола, 5 сола ва 1 моҳа монданд ва бисёр албатта бисёр ва ман ин рӯзҳои албатта вазнин буд ва албатта падар, модар, хоҳару додаронам, хоҳару 1 бародар дорам ва маро бисёр дастгирӣ карданд ва суханҳои хуб гуфтанд ва ман ҳамон рӯзе ки ба худ қарор додам ки
ман ҳеҷ вақт гиря намекунам. Ман бояд ҳам мард бошам, ҳам зан бошам ва фарзандонамро дар равияи дар зиндагӣ бояд ки писарам мард бошад ва духтаронам занҳои хубу кадбонуи нағз бошанд. ва ман бисёр кӯшиш кардам ки фарзандонам дар ҷомеа ҷои худро ёбанд ва ҳамеша сарбаланд бошанд. ва ман имрӯз гуфта метавонам ки ман вазифаи худро иҷро кардам. Ман як писар дорам, Амиршоҳ, ду духтар дорам, Ганҷинахон ва Гавҳар, ва онҳо ҳамаашонро хонадор кардам. Ҳамаашон фарзанд доранд. Писарам соҳибкор аст. духтарам ҳам бо шавҳараш, онҳо ҳам дар ҳамин соҳа чойхонаи худро кушоданд ва онҳо ҳам соҳибкор ҳастанд. духтари хурдиам Гавҳархон ҳам касби худро дорад, ӯ косметолог аст ва ҳозир вай дар рухсатӣ барои нигоҳубини кӯдаконаш ду кӯдак дорад ва дар хона мешинад, хонашин ҳаст. ва пас аз он ки ба Федератсияи Русия кӯчидед, мушкил набуд ҳам ба кор машғул шудан, субҳгоҳон ба кор рафтан ва фарзандони худро нигоҳубинӣ кардан, ё фарзандонатон дар Тоҷикистон буданд он вақт? албатта ҳаёт ин худ як силсилаи мушкилиҳост. албатта намегӯям ки осон буд. Бисёр мушкилиҳо пеши назар меомад, бисёр мушкилиҳоро гузаштем ва ин ҳама барои фарзандонро калон кардан аст, барои фарзандонро хонондан. ман бисёр мехостам ки онҳо мактабҳои донишкадаҳои хубро тамом кунанд ва ба кори машғулияти дӯстдоштаи худ машғул шаванд. ва албатта аввалан модарам дар Тоҷикистон, модарам ва падарам ба фарзандонам нигоҳ мекарданд, то ман камтар дар ин ҷо ҷои худро то ман камтар ёфтанам дар шаҳри Москва. албатта равоо доштанд. ҳамеша падарам, модарам фарзандонамро гирифта меомаданд, мерафтанд. ҳамеша ман мерафтам, меомадем. ва баъд аз он ки ман камтар мақоми худро ёфтам, фарзандонамро албатта гирифта омадам ва дар ҳамин ҷо тарбия кардам. фарзандонам донишкадаҳоро хатм карданд. ҳамаашон дар Федератсияи Русия таҳсил карданд, дуруст аст? донишгоҳро ҳамаашон дар Федератсияи Россия хонданд ва тамом карданд. ва ҳангоме ки шумо ба кор дар Федератсияи Русия машғул будед, мушкил набуд? Яъне фарзандон шикоят аз дурӣ намекарданд аз модари худ? буд ин ҳолатҳое ки доимо пазмон мешуданд? Яъне тамоми кӯдакон ҳозир аз модару падар ёд мекунанд, пазмон мешаванд. буд ин хел ҳолатҳое ки мехостед ҳамаро партоеду ва ба назди фарзандон равед? албатта рост мегӯед. он рӯзҳоро ба ёд овардан ҳам барои ман бисёр мушкил аст, барои он ки дур аз фарзандон будан, ки барои он ки боз онҳо падар надоштанд. барои ман бисёр ҷонсӯз буд. вақте ки як сония меёфтам, фақат занг мезадам, ҳолати онҳоро мепурсидам, ҳолати падару модарамро мепурсидам, ҳамеша дар тамос будам. ва албатта шабҳои бехобӣ буд. шаб хобамон намебурд, саҳар бо кор мерафтем, ҳамеша дар ёди фарзанд будем. ва инак ин ҳама азобу уқубатро барои чӣ мо кашидем? барои он ки як рӯз фарзандонамон азоб накашанд ва дар шароити хуб зиндагонӣ кунанд. агар ки баъзеҳо мегӯяд ки ман чӣ намекунам, мисол мегӯяд ки ман намерам Россия, ман кор намекунам, ё ман унҷа намебурам, ман пеши фарзандонам мешинам. албатта нишастан пеши фарзандон ҳама мехоҳад. ҳама намехоҳад ки бирояд ягон ҷо кор кунад, 2 смена кор кунад ягон вай. но инаш ҳаст ки ояндаи фарзандон чӣ мешавад? тарбияи онҳо, хондани онҳо, донишкада хонданашон, ҳамааш дар асосаш ҳамин аст ки бояд ки кор кунем, худамон ҳам хонем, худамон ҳам бисёр чизро барои фаҳмидани мо даркор, барои ин ки барои фарзандон ин амалиёти мо, ҳар коре ки мо мекунем барои фарзандон дарк шавад ва онҳо албатта аз мо ибрат гиранд. сипоси беандоза муаллимаи азиз. ва барои тамошобинони мо мегуфтед ки ғайр аз
кашмакашиҳои тиҷорати худ ғайр аз ғавғоҳое ки дар кор рӯбарӯ мешавад инсон, ба чӣ шуғл боз машғул ҳастед ки шуморо аз тамоми мушкилиҳо дур мекунад ва ба як дунёи дигар мебарад? Яъне ягон шуғли дӯстдоштае доред ки аз он баҳравар мегардед? шуғли дӯстдоштаи ман бисёр китоб мехонам, мутолиа мекунам ва вақте ки ман китоб мехонам, ман ба фикрам аз ҳама чиз дур мешавам ва асабҳоям ором мешаванд ва ман худро дар дунёи дигар ҳис мекунам. Ташаккури зиёд маълими азиз. Ва инҷа як суоли дигар ба миён меояд ки вақте ки дур аз ватан ҳастед, дар хона зиндагӣ чӣ тавр мегузарад? Яъне фарзандон ҳама дар муҳити оила ҳама бо забони тоҷикӣ, бо анъанаҳои миллии тоҷикӣ яъне зиндагонӣ мекунед? Бо забони тоҷикӣ ҳарф мезанед, дуруст аст? албатта дуруст аст. Мо ҳамеша дар оила бо забони тоҷикӣ ҳарф мезанем ва набирагонам ки дар мактабҳои русӣ таҳсил мекунанд, баъзан мешавад ки онҳо мобайни худ бо забони русӣ ҳарф мезананд ва ман бисёр ба онҳо талқин мекунам ки вақте ки дар хона ҳастед, албатта бо забони тоҷикӣ сухан кунед ва вақте ки дар мактаб ҳастед, метавонед бо забони русӣ сухан кунед, барои он ки онҳо аз якум синф ба мактаби русӣ рафтанд ва бисёр забони русиро хуб медонанд. Барои ҳамин ҳам ҳар вақте ки таътило мешавад, таътилои тобистона, ҳамеша онҳо дар Тоҷикистонанд ва боду ҳавои биҳиштосои Тоҷикистон ба онҳо бисёр мефорад, онҳо бисёр мехоҳанд онҷо зиндагонӣ кунанд. Барои ҳамин ҳам онҳо забони тоҷикиро бисёр хуб медонанд. Ҳама анъанаҳои тоҷикии худамонро мо албатта мепарварем дар хона, хоҳ Наврӯз бошад, хоҳ Иди Сада, Иди Истиқлолият, ҳамаи идҳои Тоҷикистон барои мо ид аст ва мо оилавӣ ҳама мо ҷамъ мешавем. Ман хоҳарони хоҳари Калониам ҳам дар Москва зиндагонӣ мекунанд ва фарзандонашон ҳам дар ҳаминҷа аст. Вақте ки дар ҳамин идҳо мо ҳам як оилаи калон мо ҷамъ мешавем ва ҳама идҳои тоҷикиро мо бо ҳам истиқбол мегирем. Дуруст аст. Ва ҳавои Тоҷикистонро ёд мекунед? Албатта обу ҳавои Тоҷикистонро ҳамеша, ҳар рӯз, ҳар соат ёд мекунам. Дар як сол дубор сафар мекунам ба Тоҷикистон. Албатта мехоҳам дар моҳи сентябр сафар кунам. Албатта ба обу ҳавои Тоҷикистон дар рӯи дунё ин хел обу ҳавои Тоҷикистон нест, ба фикри ман нест, барои он ки ман чӣ қадар давлатҳоро, чӣ қадар шаҳрҳоро гаштам, но мисли Тоҷикистон, мисли табиати зебои Тоҷикистон ман надидам. Яъне дар гирди дунё куҷои давр назанӣ, ҳатман Тоҷикистон аллакай ба худаш ҷалб мекунад, меҳр ҳаст. Албатта магните дорад, мекашад. Дуруст аст маълими азиз. Ва як саволи кӯчаки дигар аз шумо мехостем пурсон шавем. барои шахсоне ки ҳоло шуморо тамошо карда истодаанд, шумо аз нигоҳи худ, аз диди худ сирри муваффақиятро дар чӣ мебинед? албатта барои муваффақ шудан одам бояд мақсаде дошта бошад ва ҷиҳду ҷаҳд кунад, ба ягон монеа нигоҳ накарда, ба ягон мушкилӣ нигоҳ накарда, бо қадамҳои устувор. падарам мегуфтанд ки қадами майда монда рафта мегирӣ, баъд ба мақсадат мерасӣ. албатта барои ҳамин рӯҳ афтода нашудан, аз ягон чизи дунё рӯҳ афтода нашавад, аз ягон мамонияти дунё, аз ягон мамонияти зиндагӣ рӯҳ афтода нашаванд ва ҳамеша чӣ хеле ки ҳозир вай номаш чӣ мегӯяд, сухане ҳаст ки дар нӯги забони ҳама Тоҷикистон ба пеш мегӯянд. Тоҷикистон ба пеш. Барои ҳамин ҳамеша ба пеш ҳаракат кардан дар кор ва мақсади худ ноил гардидан дар кор. Ба занҳо гуфтаниям ки ҳеҷ вақт аз ягон кору зиндагӣ дилмонда нашаванд ва ҳамеша бояд ки касб омӯзанд. Дар оила ҳам вақте ки
фарзандонро касб меомӯзонед, дар ягон шаҳри мусофирӣ омадаам онҳо дар намемонанд, барои он ки онҳо касб доранд. Вақте ки онҳо касб доранд, масалан мо вақте ки коргаро мегирем, мо албатта ҳаракат мекунем ки аз сафи тоҷикистониҳо аввал гирем. Вақте ки боз мешавад ки намеёбем, баъд аз Ӯзбекистон, аз Тоҷикистону Ӯзбекистон мо ҳаракат мекунем ки коргаронро аз сафи тоҷикистониҳои худамо, барои он ки каме бошад ҳам кӯмак барои муҳоҷирони тоҷики худамо шавад. Барои ҳамин ҳамеша дастгири якдигар бошем ва агар ки одам сарҷамъона ҳаракат кунад, албатта ҳама ба мақсади худаш мерасад. яъне дуруст гуфтед ки муҳимтарин чизи дар зиндагии инсон ин доштани мақсад аст, мақсади зиндагӣ, мақсади зистан ва ҷидду ҷаҳд кардан барои расидан ба мақсади гузоштаи худ. муаллима азиз, имрӯз ба ҷавононе ки моро тамошо карда истоданд чӣ гуфтанӣ доред? Ба он ҷавононе ки пушти экрани телевизионҳо қарор дорану шуморо бо завқ тамошо доранд чӣ гуфтанӣ доред? Ҳамчун модари мушфиқу меҳрубон, ҳамчун зани муваффақ, зани донишманд ва бо фарҳанг чӣ гуфтанӣ доред ба он тамошобинон? ман барои ҷавонон тавсие дорам ки мехоҳам ки онҳо ҳамеша пешсаф бошанд. махсусан барои ҷавонони тоҷик мехоҳам ки онҳо ҳамеша сарбаланд бошанд ва бояд ки онҳо бисёр китоб мутолиа кунанд, барои он ки ҳамаи донише ки мо ба худ мегирем ин аз китоб аст. ва албатта онҳо бояд касб омӯзанд, дар мактабро хуб хонанд ва донишкадаҳоро тамом кунанд ва албатта соҳиби диплом шаванд. Дар шаҳри масалан дар муҳоҷират вақте ки меоянд, вақте ки онҳо касб доранд, ман чӣ хел ки гуфта гузаштам, онҳо дар намемонанд. Вақте ки онҳо диплом доранд, боз ба онҳо бисёр дарҳои кушода бисёртар мешавад. барои ҳамин ҳам забонҳоро омӯзанд. бисёр мехоҳам ки онҳо бисёр мутолиаи китобро аз ёд набароранд. вақте ки мешавад ки касбро гирифтан, ба бисёр чиз ноил шудан, мутолиаи китобро ҳеҷ вақт напартоянд. барои он ки китобҳои бадӣ, китобҳои психология, китобҳои фалсафаро бисёр мутолиа кунанд. ин барои пешравии ҳаёти онҳо бисёр ёрдами калон мерасад. барои муваффақ шудан умуман дар зиндагӣ дониш гирифтан, дониш омӯхтан, китоб хондан як воситаи калидӣ аст барои муваффақият. чӣ тавре ки шумо дарҷ кардед. Ташаккури зиёд муаллима азиз барои як суҳбати самимиву ҷолиб. умедворам зиндагиномаи шумо намунаи ибрате барои тамошобинони мо хоҳад буд ва барои занҳо, хусусан барои занҳои тоҷике ки дар Федератсияи Русия кор ва фаъолият карда истоданд. як бори дигар ташаккури зиёд ки вақти худро дариқ надоштед, дар барномаи мо иштирок кардед. доимо ҳамчунин зани ватандӯсту зебову зиндадил боқӣ бимонед ва тамоми хушиҳои зиндагиро барои шумо таманно дорем. ташаккури зиёд. ин буд барномаи пайроҳаи тақдир. ташаккури зиёд ки дар ин ҷо бо мо будед. умедворем ба шумо барномаи мо писанд омад. то барномаҳои дигар зиндаву сарбаланд бимонед.